пас аз қарори Федератсияи футболи Тоҷикистон дар бораи идомаи Лигаи олии футболи кишвар тамоми дастаҳо дубора ба тамринҳои худ оғоз намуданд. Дар баробари дастаҳои дигар бозингарони тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ низ беш аз 10 рӯз аст ба бозии даври панҷуми Лигаи олӣ омодагӣ мебинанд. Ҳама рӯза пеш аз оғози тамринҳо ҳарорати тамоми ҳайати тим бо ҳароратсанд санҷида шуда баъдан тамринҳо оғоз мегардад. тамоми футболбозони ҳайати асосии тим дар машқҳои дастаҷамъона иштирок доранд. тибқи ҷадвал мураббиён дар як рӯз 2 маротиба тамринҳоро роҳандозӣ намуданд. ба иттилои сармураббӣ тамоми ҳайат аз ҷиҳати ҷисмонию равонӣ омодаанд ва ҳозиранд дар баробари дилхоҳ рақиб бозии арзанда нишон диҳанд. Подготовка идет как бы нормально по программе. Единственное, то, что отсутствуют наши легионеры, уехали домой, отправились. К сожалению, проблематично сейчас вернуться обратно. Но благодаря сейчас с помощью федерации возвращаем этих игроков. Надеюсь, они к игре подъедут. В плане подготовки, еще раз повторяюсь, то, что готовимся в нормальном режиме. Я думаю, в любом случае через игры будем более набирать оптимальную форму. ҳамчунин дар баробари обутоби бадан футболбозон машқҳои махсуси тактикию техникиро иҷро мекунанд ки ин барои сайқал додани маҳорати инфиродӣ ҳар як футболбоз нақши босазо мегузорад. пас аз 4 даври мусобиқа футболбозони ноҳияи Рӯдакӣ бо дарёфти 5 имтиёз дар мақоми панҷуми ҷадвали умумии чемпионат қарор доранд. даста дар пеши худ мақсад гузоштааст ки дар мавсими ҷории мусобиқа ҳадяқал нишонҳои биринҷиро моли худ кунад. ёдовар мешавам ки бошгоҳи Куктош дар даври панҷум санаи 17 июн дар варзишгоҳи худ дастаи Локомотив Помири Душанберо қабул мекунад.